салом тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи баҳористон, барномаи навбатии донишварро манзуратон мегардонем ва ин шумораи чоруми барномаи донишвар аст. бо мо бошед. бинандагони гиромӣ, чун ҳамешагӣ мо дар ин барнома се нафар донишҷӯёни ин ё он донишгоҳ ё ки донишкадаро даъват мекунем ё ҳамзамон хонандагони литсейҳои гуногун ва миёни ҳамдигар рақобат мекунанд ва мо аз миёни се нафар ки аз як муассиса ҳастанд, як нафарро интихоб мекунем ва ба даври дуюм роҳ медиҳем. ва бинандагони азиз, ёдорас мешавем ки даври аввали барномаи мо аз 12 барнома иборат аст. мо дар даври аввал 12 нафарро интихоб мекунем ва дар даври дуюм дар 4 барнома рақобат менамоянд ва ҳамин гуна мо ба даври ниҳоӣ 3 нафарро рохат медиҳем ва ҳамин гуна ғолибони ҷои якум, дуюм ва сеюмро муайян мекунем. тамошобинони азиз, бо мо бошед. баъд аз чанд лаҳза иштирокчиёни навбатиро ба шумо муаррифӣ мекунем. гулназар шарифзода, иштирокчии таҳти рақами 2 Саидшоҳ Бобуалиев ва иштирокчии навбатии мо ки таҳти рақами 3 қарор дорад Эмоммаҳдӣ Хушбахтзода. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи навбатии донишвар. ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки иштирокчиёни навбатии барномаи донишвар донишҷӯёни донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ҳастанд ва ман шуморо хушомадед мегӯям. чӣ гуна ки тамошобинони мо иттилоъ доранд, мо дар ҳар барнома як мавзӯъро интихоб мекунем ва доир ба он мавзӯъ саволҳоро барои шумо пешниҳод менамоем ва ман рафти барномаро бори дигар барои шумо мефаҳмонам. ба ҳар як иштирокчӣ сониясанҷ ба кор бурда мешавад, 6 саволи пешниҳод мегардад ва ҳамзамон ғолибро мо метавонем аз рӯи вақт муайян бикунем. чӣ қадаре ки шумо вақтро камтар истифода намудед, ҳамон қадар имконияти ғолиб шудан ҳаст. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки мавзӯи барномаи навбатии мо ин экология аст ва саволҳо вобаста ба экология барои иштирокчиён пешниҳод мегардад. иштирокчии таҳти рақами 1 шумо омода ҳастед? бале. омода бошед, пас шурӯъ мекунем. вақт шурӯъ шуд. созмони милали муттаҳид бо дастгирии зиёда аз 70 кишвар аз ифлосшавии муҳити зист дифоъ кард ва 10-солаи барқарорсозии системаи экологиро эълон намуд. ин 10 сола кадом солҳоро дар бар мегирад? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 2021-2030, 2022-2031, 2025-2035, 2019-2028, 2022-2031 ва 2018-2027. 2021-2030. саволи дигар: то соли 2030 аҳолии 48 кишвар ба камбудии шадиди оби нӯшокӣ дучор хоҳанд шуд. ин мушкилии оби нӯшокӣ тақрибан ба чанд миллиард нафар таҳдид мекунад? вариантҳо: 1,5 миллиард, 2 миллиард, 3 миллиард, 5,5 миллиард, 4 миллиард ва 4,5 миллиард. ба 3 миллиард. саволи дигар: яке аз ин вариантҳо бештар ҳавои тозаро ифлос мекунад ва ба саломатӣ зараровар аст? ботлоқҳо, партовгоҳҳо, дуде ки аз корхонаҳои саноатӣ хориҷ мешавад, дуди мошин ва сигор, ҳангоми абролуд будани ҳаво ва варианти охирин дар он ҷое ки шумораи зиёди одамон ба назар мерасад. бештар аз корхонаҳои саноатӣ. дуди корхонаҳои саноатӣ. саволи дигар: аз 6 нафаре ки ман номбар мекунам, ё яке аз инҳо ё ҳамашон олимони самти экология ҳастанд? Эрик Пианка, Карл Август, Пол Эрлих, Юджин Одум, Уильям Дерев ва варианти охирин Эдуард Зиус. саволи дигар: ҳамарӯза дар ҷаҳон аз тарафи одамони сайёра тақрибан чанд миллион тонна партовҳо ба об партофта мешаванд? 1 миллион, 2,5 миллион, қариб 3 миллион, 3,5 миллион, зиёда аз 3,5 миллион, 4 миллион. 2,5 миллион ҳар рӯз аз тарафи одамон ба об партофта мешаванд. саволи охирин: кадом намуди партов аз ҳама дер несту нобуд мешавад? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: маводи пластикӣ, варианти дигар полиэтиленӣ, партове ки аз чӯб аст,
партове ки аз оҳан иборат аст ва варианти охирон коғаз. партовҳои полиэтилени. яъне полиэтиленӣ. ман вақти шуморо қатъ кардам. хуб, ташаккур мегӯем ба Гулназар. Гулназар, шумо тавонистед ки 3 дақиқаро бо маврид истифода бикунед ва аз 6 саволе ки мо баротон пешниҳод кардем, шумо танҳо ба 3 саволи мо ҷавоби дуруст гардонидед ва ҳоло ман ҷавобҳоро, яъне саволҳоро бо ҷавобҳо барои шумо хоҳам гуфт ва таваҷҷӯҳ бикунед ки кадом ҷавобатон нодуруст аст. хуб, саволи аввал ба шумо чунин буд: Созмони Милали Муттаҳид бо дастгирии зиёда аз 70 кишвар аз ифлосшавии муҳити зист дифоъ кард ва 10-солаи барқарорсозии системаи экологиро эълон намуд. ин 10 сола кадом солҳоро дар бар мегирад гуфтем? шумо интихоб кардед 2021-2030. ин ҷавобатон дуруст буд. саволи дигар баротон пешниҳод шуд: то соли 2030 аҳолии 48 кишвар аз камбудии шадиди оби нӯшокӣ азият мекашанд ва гуфтем мушкили ин оби нӯшокӣ тақрибан ба чанд миллиард нафар таҳдид мекунад? шумо интихоб кардед 3 миллиард нафар ва ин ҷавобатон низ дуруст буд. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд: яке аз ин вариантҳо бештар ҳавои тозаро ифлос мекунад ва ба саломатӣ зараровар аст ва аз миёни вариантҳое ки мо барои шумо пешниҳод кардем, шумо интихоб кардед дуде ки аз корхонаҳои саноатӣ хориҷ мешавад. ин ҷавобатон мутаассифона нодуруст буд. ҷавоби дуруст дуди мошин ва сигор аст. саволи навбатӣ баротон пешниҳод шуд: аз 6 нафаре ки ман номбар мекунам гуфтам, ё яке аз онҳо ё ҳамаашон олимони самти экология ҳастанд ва шумо интихоб кардед Эдуард Зюс. ин ҷавобатон нодуруст буд. ҳамаи нафароне ки ман баротон пешниҳод кардам, ин 6 нафар олимони самти экология ҳастанд. Эрик Пианка, Карл Август, Пол Эрлих, Юджин Одун, Уильям Дерем, Эдуард Зюс, инҳо олимони самти экология ҳастанд. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд ки ҳамарӯза аз ҷониби одамони кулли сайёра тақрибан хуб чанд миллион тонна партовҳо ба об партофта мешавад. шумо интихоб кардед хуб 2 миллион. ин ҷавобатон дуруст. ва ниҳоят саволи охирине ки барои шумо пешниҳод шуд: кадом намуди партов аз ҳама дер несту нобуд мешавад? шумо партовҳои полиэтилениро интихоб кардед. ин ҷавобатон мутаассифона нодуруст буд. ҷавоби дуруст ин маводи пластикӣ аст. маводи пластикӣ буд. ташаккур барои шумо. ташаккур ва як қарсак. ва бори дигар ёдрас мешавем тамошобинони азиз, иштирокчии таҳти рақами 1 3 ҷавоби дуруст доштанд, 3 ҷавоби нодуруст ва тавонистанд ки 3 дақиқа вақтро истифода бикунанд. инак баъд аз чанд лаҳза мегузарем ба иштирокчии таҳти рақами 2. бо мо бошед. иштирокчии таҳти рақами 2 Саидшоҳ Бобоалиев. мо барои шумо низ 6 савол пешниҳод мекунем, албатта бо 6 вариант ва сониясанҷро низ ба кор мебарем. фикр мекунам ки шумо тартибро аллакай фаҳмидед. омода ҳастед шумо? омода бошед. пас вақти шумо шурӯъ шуд. таваҷҷӯҳ ба савол. аз ҳама кӯли ифлосшудаи ҷаҳон дар Федератсияи Россия ҷойгир аст ва ин кӯл чӣ ном дорад? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: Карачай, Аракул, Лабаз, Селигер, Бустах ва Таймир. Карачай. саволи дигар баротон пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ. дар кадом мамлакат истифодаи халтаҳои селофанӣ ё полиэтиленӣ қатъиян манъ аст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: Навру, Руанда, Намибия, Гретсия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва варианти охирин Сомалӣ. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. саволи дигар. тақрибан чанд фоизи тамоми масоҳати сайёраро ботлоқзорҳо ишғол мекунанд? 2%, 4%, 6%, 3%, 1%, 5%. Тақрибан 2%-ро ташкил мекунад. тақрибан 2%. 2%, бале. саволи дигар. барои як шахс дар як шабонарӯз тақрибан чанд литр оксиген зарур аст то ӯ нафаси тоза кашад? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 50 150 литр, 150 220 литр, 250 340 литр, 350 700 литр, 400 550 литр ва танҳо 400 литр. варианти охирин.
400-550 литр. 400-550 литр. саволи дигар. китоби машҳури қонунҳои экологиро аввалин маротиба олиме бо номи камонерон ба чоп расонид ки тамоми паҳлӯҳои самти экологияро дар бар мегирифт ва ин китоб соли чанд ба дасти хонандагон расид? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 1940, 1954, 1959, 1960, 1971 ва 1994. соли 1971. саволи охирин. тибқи омор одамоне ки бештар партов ҳосил мекунанд сину соли муайяни худро доранд. ин кадом сину сол аст? 7-15, 18-25, 18-34, 30-39, 30-45 ва аз 40 боло, яъне аз 40 сола боло. сину соли аз 7 то 15 сола. аз 7 то 15 сола. ташаккур баротон. ман вақти шуморо қатъ кардам. бинандагони азиз, иштирокчии таҳти рақами 2 Саидшоҳ Бобоалиев 2 дақиқаву 58 сонияро бо самар истифода карданд ва мо саволҳое ки барояшон пешниҳод кардем то қадри имкон посуху гуфтанд, вариантҳоро интихоб карданд ва ҳоло мо мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 2 ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. аз ҳама кулли ифлосшудаи ҷаҳон гуфтем дар Федератсияи Россия ҷойгир аст ва мо вариантҳоро пешниҳод кардем. гуфтем ки ин кадом хобкул аст ва шумо интихоб кардед Карачай. ин ҷавобатон дуруст аст. саволи дигар бароятон пешниҳод шуд. дар кадом мамлакат истифодаи халтаҳои селофанӣ яъне полиэтиленӣ қатъиян манъ аст? шумо Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро интихоб намудед. ин ҷавобатон нодуруст аст. ҷавоби дуруст ин Руанда буд. ва саволи сеюм барои шумо пешниҳод шуд. тақрибан чанд фоизи тамоми масоҳати сайёраро гуфтем ботулоқзорҳо ишғол мекунанд. шумо интихоб кардед 2%. ин ҷавобатон мутаассифона нодуруст аст. ҷавоби дуруст 6% буд. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд ки барои як шахс дар як шабонарӯз тақрибан чанд литр оксиген зарур аст то ӯ нафаси тоза кашад ва шумо интихоб кардед 400-550. мутаассифона ин ҷавобатон низ нодуруст буд. ҷавоби дуруст 350-700 литр буд. хуб таваҷҷӯҳ бикунед, зеро ин саволҳо барои шумо лозим мешавад ва умуман барои шумо шояд дар кадом як тест ё ин ки умуман агар шумо аз рӯи ихтисоси худ фаъолият бикунед дар оянда ман боварии комил дорам ки ин саволҳо, ин ҷавобҳо барои шумо албатта зарур ва лозим аст. саволи панҷум барои шумо чунин буд ки китоби машҳури қонунҳои экологияро аввалин маротиба олиме бо номи Камонерон ба чоп расонид ва тамоми паҳлӯҳои самти экологияро гуфтем ин китоб дар бар мегирифт ва ин китоб кадом сол ба дасти хонанда расид? гуфтем шумо интихоб кардед соли 1971. ҷавоби дуруст ин соли 1960 буд. мутаассифона ин ҷавобатон низ нодуруст. ва саволи охирин барои шумо пешниҳод шуд. тибқи омор одамоне ки бештар партов ҳосил мекунанд гуфтем сину соли муайяни худро доранд ва ин олимон муайян намуданд ва ин кадом сину сол буд? шумо интихоб кардед 7-15. бисёр афсӯс мехӯрам, ин ҷавобатон низ нодуруст буд. ҷавоби дуруст ин сину соли аз 18 то 34 сола буд. бинандагони азиз, иштирокчии таҳти рақами 2 як ҷавоби дуруст доштанд, 5 ҷавоби нодуруст ва 2 дақиқаву 58 сонияро тавонистанд истифода бикунанд. баъд аз чанд лаҳза ба студия бармегардем. бо мо бошед. бинандагони азиз, идомаи барномаи донишварро шумо аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва нафароне ки худи узир пайвастанд, ман фикр мекунам ки аллакай пай бурданд ки ин кадом барнома аст. ва воқеан ҳам бинандагони азиз, мо аллакай ба иштирокчии таҳти рақами 3 Эмом Маҳдии Хушбахтзода саволҳоро омода кардем ва фикр мекунам ки ҳоло иштирокчии таҳти рақами 3 омода ҳаст барои посух гуфтан ба саволҳои мо. бале, омода ҳастам. агар омода бошед, пас ман саволҳоро баротон пешниҳод мекунам ва сониясанҷ ба кор бурда мешавад.
омода ҳастед? бале. шурӯъ мекунем. таваҷҷӯҳ ба саволҳо. тибқи маълумотҳои олимон имрӯзҳо тақрибан чанд фоизи партовҳои ҷаҳон метавонанд кор кард ва дубора истифода шаванд? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 10%, 15%, 25%, 49%, 65% ва 80%. ҷавоби дуруст ин 80%. саволи дигар. таърихи табиат асари кист ва аз чанд ҷилд иборат аст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: таллас 10 ҷилд, дарвин 15 ҷилд, рекел 9 ҷилд, бюфон 13 ҷилд, эрик пианка 12 ҷилд, карл август 25 ҷилд. август 25 ҷилд. саволи дигар. тибқи иттилои ташкилоти озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид, дар ин кишвар зиёда аз 1300 кӯл вуҷуд дорад, ки дар маҷмӯъ 3% ҳудуди ҷумҳуриро дар бар мегирад. таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Русия, Чин, Беларусия. ҷавоби дуруст ин Тоҷикистон аст. саволи дигар. тақрибан чанд фоизи тамоми фавқи сайёра то имрӯз аз ҳисоби ифлосшавии ҳаво ба амал омадааст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 2%, 5%, 8%, 11%, 15% ва варианти охирин 19%. ҷавоби дуруст ин 8%-ро ташкил медиҳад. саволи дигар. бо сабаби мушкилоти экологӣ аз ҳар 6 нафар чанд нафар дар шароити хатарнок зиндагӣ мекунанд? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 1 нафар, 1 нафар, 2 нафар, 3 нафар, 5 нафар, варианти охирин ҳамаашон. ҳамашон. саволи охирин баротон пешниҳод мешавад. дар сурати то чанд фоиз кам шудани миқдори оксиген нафаскашии одам мушкил мешавад? 1%, 3%, 5%, 6%, 7%, 9%. 7%. ташаккур баротон. мо вақти шуморо низ қатъ кардем. бинандагони азиз, иштирокчии таҳти рақами 3 Эмом Маҳдии Хушбахтзода тавонистанд ки 2 дақиқаву 40 сонияро истифода бикунанд бо самар. ва албатта бинандагони азиз, боварии комил дорем ки шумо низ дар баробари иштирокчиёни мо ба саволҳои мо ҷавоб гуфтем ва вариантҳое ки мо пешниҳод кардем, албатта шумо яке аз онҳоро интихоб кардед. агар чунин аст, пас ман ҷавобҳоро барои шумо хоҳам гуфт ва шумо низ он ҷавобҳое ки нодуруст интихоб кардед, ҷавобҳои дурустро хоҳед фаҳмид. аз 6 саволе ки ман барои шумо пешниҳод намудам, таваҷҷӯҳ мекунем ва мебинем ки шумо ба чанд савол ҷавоби дуруст гардонидед. саволи аввал ба шумо чунин буд. тибқи маълумотҳои олимон имрӯзҳо гуфтем тақрибан чанд фоизи партовҳои ҷаҳон метавонанд дубора кор кард ва истифода шаванд? шумо интихоб кардед 80%. 80%. ин ҷавобатон дуруст аст. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. таърихи табиат гуфтем асари кист ва аз чанд ҷилд иборат аст? шумо интихоб кардед Карл Август 25 ҷилд. ин ҷавобатон нодуруст аст. ҷавоби дуруст Буфон буд, 13 ҷилд. хуб, ҷавоба фаҳмидед шумо? бале. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. тибқи иттилои ташкилоти узуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид гуфтем дар ин кишвар зиёда аз 1300 кӯл вуҷуд дорад, ки дар маҷмӯъ 3% ҳудуди ҷумҳуриро дар бар мегирад ва вариантҳоро барои шумо мо пешниҳод намудем. бинандагони азиз, иштирокчии таҳти рақами 3 интихоб карданд ба ин суол варианти аввал Тоҷикистонро. ин ҷавобатон дуруст аст. воқеан дар Тоҷикистон тақрибан зиёда, аниқтараш зиёда аз 1300 кӯл вуҷуд дорад ва дар умум 3% тамоми ҳудуди ҷумҳуриро дар бар мегирад. ва саволи навбатӣ ба иштирокчии таҳти рақами 3 чунин буд. тақрибан чанд фоизи тамоми фавқи сайёра то имрӯз аз ҳисоби ифлосшавии ҳаво ба амал омадааст? шумо интихоб кардед чанд фоиз? 8. ин ҷавобатон низ мутаассифона нодуруст буд. ҷавоби дуруст 15% буд. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. бо сабаби мушкилоти экологӣ аз ҳар 6 нафар гуфтем чанд нафар дар шароити хатарнок зиндагӣ мекунад? шумо интихоб кардед ҳамаашон. ин ҷавобатон нодуруст буд. аз 6 нафар танҳо 1 нафар дар шароити хатарнок зиндагӣ мекунад.
аз назари экологӣ. хоб мутаассифона нодуруст буд ҷавобатон. ва саволи охирин барои шумо пешниҳод шуд. дар сурати то чанд фоиз кам шудани миқдори оксиген гуфтем нафаскашии одам мушкил мешавад, яъне душвор мешавад. 7% интихоб кардия ва мутаассифона ин ҷавобатон низ нодуруст буд. ин 5% буд. ташаккур барои шумо. саломат бошед. бинандагони азиз, баъд аз чанд лаҳза бармегардем ва ғолиби даври аввалро муайян мекунем. бо мо бошед. бинандагони гиромӣ, инак расидем ба қисмати анҷоми барнома ва ғолиби даври аввалро мо муаррифӣ мекунем, таваҷҷӯҳ мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Гулназар Шарифзода аз 6 савол тавонист ба 3 савол ҷавоби дуруст, ба 3 савол ҷавоби нодуруст гардонад ва 3 дақиқа вақтро истифода кунад. иштирокчии таҳти рақами 2 Саидшоҳ Бобо Алиев аз 6 савол 1 ҷавоби дуруст доштан 5 ҷавоби нодуруст ва тавонист 2 дақиқаву 58 сонияро истифода кунад. иштирокчии таҳти рақами 3 Эмом Маҳдӣ Хушбахтзода 2 ҷавоби дуруст доштан 4 ҷавоби нодуруст ва 2 дақиқаву 40 сонияро истифода кардан ба даври дуюми барномаи донишвар роҳ ёфт. Гулназар Шарифзода, саломат бошед. Табрик як кафкубӣ. ва дар ин ҷо албатта мо дониши шумо, зеҳни шумо ва албатта мантиқан саволҳое буданд ки бароятон пешниҳод шудан санҷидем ва боварии комил дорем ки аз оне ки шумо ба даври дуюм роҳ наёфтед, роҳ афтода нестед, барои он ки ин барнома ба пуррагӣ сатҳи дониши шуморо муайян намекунад. албатта шояд чизҳое ҳастанд ки шумо медонед, мо он саволҳоро барои шумо пешниҳод накардем, роҳ афтода набошед. ва боварии комил дорем ки албатта дар барномаҳои минбаъдаи мо шумо ширкат хоҳед кард. пеш аз ҷанбасти барнома мехостем андешаҳои шуморо бифаҳмем нисбат ба барнома. маромад Гулназар, барнома душвор буд, чӣ гуна буд? ин барнома барои ман бениҳоят махфуз шуд ва мо мехоҳем ки ҳамаи барномаҳо дар оянда зиёд шавад ва бо муваффақият иштирок кунем. хуб, Саидшоҳ, шумо чӣ андеша доред? мо роҳ афтода нестем. мо хушбахтем ки мақсад дар ин барнома иштирок дорем. яъне иштирокатон ин худ аллакай як ғолибият аст. ғолибият аст. ғолиб Бале. будан аст. саломат бошед. ташаккур барои шумо. барномаи ташкил намудаи шумо бисёр барномаи хуб буд, барномаи шаффоф гузашт ва мо мехоҳем ки ҳамин гуна барномаҳо бисёртар шавад. мақсад ҷавонон иштирок кунанд, то ки ҷамъиятшонро васеъ намоянд ва дониши худро сайқал диҳанд. саломат бошед. Саломат. ташаккур. ва бинандагони азиз, ёдорас мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо буданд донишҷӯёни донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур. ҷаҳони сипос барои шумо муваффақият дар оянда ва мо шуморо дар даври дуюм бо иштирокчиёни дигар хоҳем дид. бинандагони азиз, ин буд шумораи 4-уми донишвар ва боварии комил дорем ки барномаи навбатии мо барои шумо писанд омад. агар чунин аст, пас хела шудем. то шумораи 5-ум бо шумо худоҳофизӣ мекунем. тансиҳат ва хонобод бошед.